хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии ҳудуди шаҳри Душанбе дар доираи ҳамкориҳои дуҷониба дар муаррифии имкониятҳои донишгоҳи тиҷорати Тоҷикистон иштирок карданд. Донишгоҳи давлатии тиҷорати Тоҷикистон яке аз муассисаҳои муҳимтарини тайёр намудани мутахассисони соҳаҳои иқтисоду тиҷорат, гумрук, ҳуқуқи иқтисодиёт, сайёҳӣ ва маркетинг ба ҳисоб меравад. Ин муассисаро ҳамасола ҳазорҳо нафар аз минтақаҳои гуногуни кишвар ва берун аз он ҳамчун мутахассиси самтҳои гуногун хатм мекунанду дар густариши соҳа ҳиссагузоранд. Ба хотири шиносоӣ ва аз фаъолияту дастовард ва имкониятҳои таълимии донишгоҳ, роҳбарияти муассиса барои ихлосмандону хоҳишмандон ҳамоиши омӯзию иттилоотиро роҳандозӣ намуданд, ки дар он таълимгирандагони муассисаҳои таълимӣ иштирок карда барои худ маълумоти муфассал гирифтанд. Ин иқдом барои насли наврас барои интихоби касб ва муайян кардани роҳи оянда кӯмак хоҳад кард. Ман ба ҳайси донишҷӯ духтар дар Донишгоҳи давлати тиҷорати Тоҷикистон тӯли 3 сол мешавад, ки таҳсил мекунам. Донишгоҳи давлати тиҷорати Тоҷикистон дорои бонки таълимӣ, дорои озмоишгоҳҳо, китобхонаҳои муосир, китобхонаҳои электронӣ, сехи дузандагӣ мебошад. Мо кӯшиш мекунем, ки ҳамчун маркетолог дар оянда ба ватану миллати хеш хизмат, содиқона хизмат намуда, саҳми худро дар ободонии кишвар бигузорем. маврид ба ёдоварист, ки дар Донишгоҳи давлатии тиҷорати Тоҷикистон шароити зарурӣ фароҳам оварда шудааст. Тибқи иттилоъ, донишгоҳ дорои донишкадаи иқтисод ва савдо дар шаҳри Хуҷанд 7 бинои таълимӣ, литсей, хобгоҳи чорошона барои омӯзгорону кормандон, 2 хобгоҳи чорошона барои донишҷӯён, толори варзишӣ, майдончаи варзишӣ, 3 факултет, шуъбаи таҳсилоти фосилавӣ, 9 кафедраи тахассусӣ, 4 кафедраи умумии донишгоҳӣ, пажӯҳишгоҳи илмии бозори истеъмолӣ ба хизматрасонӣ, шуъбаи магистратура, аспирантура ва докторантура мебошад. Ташкили чунин чорабиниҳо агар аз як ҷониб барои маърифии имконияти муассисаҳои олии таълимӣ мусоидат намояд, аз тарафи дигар барои интихоби касб ва ихтисоси хонандагон низ хуб аст. ҳамин аст, ки чунин чорабиниҳо давоми солҳои охир мунтазам роҳандозӣ мешаванд. хатмкунандагон зимни ин чорабинӣ пурра бо имкониятҳои донишгоҳ бо рӯҳбаландии масъулин шинос шуданд. Ба гуфтаи роҳбарияти Донишгоҳи тиҷорати Тоҷикистон, дар ин муассисаи олии таълимӣ мутахассисони баландихтисосӣ омода мешаванд, ки дар бозори меҳнат рақобатпазир, дорои салоҳияти баланди касбӣ, ватандӯст ва худшиносу худогоҳ буда дар пешрафт ва ободию шукуфоии кишвари маҳбубамон Тоҷикистони соҳибистиқлол ҳиссагузор мебошанд.